ҳамдиёрони азиз, якта навай эълон дар ҷӯйбодуми ноҳияи рӯдакӣ ана ҳамин боғ фурӯхта мешавад. боғ 900 дарахт дорад, аз он ҷумла олуча гелос, инаш нок, вай тарафаш олу, боз дорад дарахти хурмо дидам ман ва дарахти гелос. 900 дарахт доштааст. 900 дарахт доштааст. ана беда корида шудагиаст, беда кошта шудагиаст. ҳар 5 дараҳо мекунанд бедаро 2500 пресс ҳар сол мегирифтанд. замини обӣ ҳаст, обаш фаровон, аз ду тараф об мебиёяд. гирди замин пурра маҳкам карда шудааст. манам хел 200 дона хуч шинода шудааст дар гирди янамин боғ. гирди боғ ба пуррагӣ маҳкам аст, ягон гов намедорад, ҳамаш қоидавӣ. дар ин замин чӣ орзуи ҳавасе дошта бошед, дар ин боғ карда метавонед. аз он ҷумла олуҳоро иваз карда метавонед. ҷояшда чӣ чормағз, чӣ писта, чӣ малина, чӣ клубника, чӣ гелос беҳтаринаш мешавад, шинода метавонед. ин олуча гелосо агар ба шумо дар кор наравад, нархаш набошад, агар ин бисёр мебандад, инро метавонед ба гелосҳои беҳтарин пайванд кунед. олуча гелос як хубӣ дорад ки ин реша намедавонад, аз даруни заминро пури реша намекунад. ана ин хел ҳамдиёрони азиз боғи фурӯшӣ. ман телефони соҳибашро мемонам. соҳибаш акаи маҳмадшо ном дорад. харидорон метавонед ба телефони акаи маҳмадшо занг зада нарху навоашро бо ӯ маслиҳат кунед. нархаш чанд гуфта нафурӯшед, ҳеҷ кас ҷавобам намедиҳад. ин махфӣ аст, ин сирри бизнес аст, ин тиҷорат аст. ана ҳамдиёрони азиз метавонед муроҷиат кунед.